Bir çıkış bulmam lazım, acımı dindirecek. Yaramı ben sararım, sessiz dualarım. Sustum duymuyorsun, artık faydası yok. Sana ettiğim ahlarım kurusun gözyaşlarım. Gamım nate, beurам takdiri garib дорум. Gamım nate, beurам як дили маик дорум. Тони хрсанка ҷоном, и дили ошиқа, дили гариби ма. Ҳатто вақти хандидан да зиқа иса ёди оча дора, иси ёди ту. Битон ҷогай май бари хонай ободи ту. Ма ҳайрон мондам ранги да байни гирдоби дарё. Ту мегӯй бес кор ки очам мега тез биё. Фикри қалинги ту мара миёна банд мега. Ту туй мегӯй мазан мегӯ очам фарзанд мега. Ту мехоҳӣ хоб кунӣ болои спальни гарнитурда, ман маҷбурам хоб кунам рӯи битон байни арматурда. Ту мехоҳӣ чалай закси фасона якиқа боша, магарам бекори ма соате дақиқа боша. Метро ба метро мегардам ки ба лимузин бирои ту. Вагонда ужин мекунам ба фата ресторан бирои ту. Дар таконе шабу рӯз, и дили ғариби ма, раҳнигоҳи шабу рӯз. Модари пири ма, интизори тирам неки мара не ту рӯзи туйта. Ма пиршидам ту гум накардаи ҳусни рӯда. Мӯй сари сафеди маву чолкаи хамзадай ту. Я бор пурсам бугӯ чи ҳол дора дили ғамзадай ту. Занг мезанӣ ва намепурсӣ, мехостаги гап ман мепурсӣ нафи закаси Зулайхова. Шабнама Россияши чи дига, болои рубл даховем. Хиёл меклитай заминда сумаки чухри мековем. Россияши чи дига, болои рубл даховем. Хиёл мекли эсмон суме бора мо миёвем. Иҷа ишқаи хирсанди наёмадам, маҷбурай ама дорам мушкилие ки уда сум зарурай. Падари бекор дорам, модари бемор дорам, фарзанди гӯш надорам ё ки ма борим зангирам. Фақат тоқат ки гуфтам, фақат сабр ки гуфтам, беҳуда нагар боши хонада. Сатр ки гуфтам, ман фақат тоқат ки гуфтам, фақат сабр ки гуфтам, надоштам мегузара. Ишқ мона қадр ки гуфтам неки, афсӯс ки ишқи камбағал ноаёна дилша бикана бикат. Дар чашмат наметова як астақоли сумдор дари ҳамсоята тиқтиқ кард. Ба дарафта очаи ту тарафи ма зиқ-зиқ кард. Ки гӯё ма бепарво ву гӯё тиждар дорӣ. Гӯё очаи ту чанд каса гардондай хоскорӣ. Тез омадан ма мехоҳӣ, неки ба дасти пир суми туи падаргаи қиштомани хиср. Бара тоқа очам интизор бидай, дасти холирам. Тоқа очам интизор бидай, да камбағалирам. Ба сакор Тоҷикистон мерам оча бари ту. Ба дига ҳеҷ қадар дар кор набудам ғайри ту. Очаи ӯ зангам зад, фақат дум ба дум закаска. Дид ки намияй дастам гирифт ту як краска. Гуфт ту яки да ҳаёти духтари ма як борай. Ту ҳамиуз хисандиш карда натони бад дига. қати ту чи зиндагӣ мебина, бугӯ чӣ мебина. Духтару май чӣ кама ки бояд фақат гирья бина. Гуфтам гап нест холаҷон, хушбахт боша духтарат алло. Очаҷон келин биём, ай сархидака. Она ёби ягонта яки ранги ӯ ноз куна. Бебачат поша чени, курпачаш дароз куна. Яктае биёв очаки, муҳакош зард боша. Сан боша ҳаёт да неки, ба дили мард боша. Шукр куна бисёришта, тоқат куна камида. Шукр куна даже туе да ки мегзара авлида. Ранги хидмон боша оча оилаи камдида. Бугу ноумед накуна дили маи ғариба. Киссаҳои сумдор мумкине ки оянда шикоф шаванд меғалтасум. Мумкин ки киссаҳои бесум дар рӯзе бо сум бидрояд. На ки хушбахтӣ дар сум нест, хушбахтӣ дар доштан нест. Хушбахтӣ дар дӯст доштана, дар қадр кардана, дар ҳурмат кардана.